Дар мавҷ барномаи иттилоотии «Хабар». Раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар Пекин дар маросими ифтитоҳи нимпайкараи Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. Тоҷикистон, ватани азизи ман. Дар даври дуюми ин озмун дар Бадахшон 342 нафар иштирок доранд. Раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода хостори дастгирии бештари истеъдодҳои нодир шуд. Бар асари садамаи нақлиётӣ дар Туркия 12 нафар ҳалок шуданд. Бар асари сӯхтор дар ҷазираи Мауи Гавайя беш аз 1000 нафар бедарак шуданд. Бо шарҳи бештари ин ва дигар хабару рӯйдодҳо бо шумо ҳастам Мартаба Раҳмонова. Салом. 22 август раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ дар чаҳорчӯби сафари расмӣ ба Донишгоҳи забон ва фарҳанги Пекин ташриф оварданд. Иттилоъ дода шуд, ки Донишгоҳи забон ва фарҳанги Пекин яке аз қадимтарин ва бонуфузтарин муассисаи таълимии Чин ба шумор рафта, дар соли таҳсили 2022-2023 дар он 9000 донишҷӯёни хориҷӣ аз кишварҳои гуногуни ҷаҳон таҳсил менамоянд. Дар ин донишгоҳ раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар маросими ифтитоҳи нимпайкараи сардафтари адабиёти классики форсу тоҷик, одаму шуаро Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. Мавриди таъкид аст, ки лоиҳаи нимпайкара дар мувофиқа бо сафорати Тоҷикистон дар Чин ва осорхонаи Ҷинтаи Чин аз ҷониби ҳайкалтароши маъруф Юан Сикун омода шудааст. Дар поясанги нимпайкара бо забонҳои тоҷикӣ, чинӣ ва англисӣ сатрҳои зерини бегазанд аз ашъори устод сабт шуданд: То ҷаҳон буд аз сари одам фароз, кас набуд дар роҳи дониш бениёз. Дониш андар дил чароғи равшан аст, ваз ҳама бад бар тани ту ҷавшан аст. Дирӯз дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии «Тоҷикистон, ватани азизи ман» оғоз шуд, ки шумораи умумии довталабон 342 нафарро ташкил медиҳанд. Дар ин бора Амид Ховар бо истинод ба шӯъбаи фарҳанги вилоят хабар медиҳад. Ёдовар мешавем, ки ҳуҷҷатҳои ғолибони даври дуюм аз ҷониби ҳайати ҳакамон бо санадҳои расмӣ тасдиқ шуда, барои иштирок дар даври сеюм ба комиссияи озмун пешниҳод мегарданд. Бояд гуфт, ки ба низомномаи озмуни ҷумҳуриявии «Тоҷикистон, ватани азизи ман», ки тибқи амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 2 феврали соли 2023 ба тасвиб расидааст, тағйирот ворид гардид. Ин тағйирот аз ворид намудани номинатсияҳои санъати тасвирӣ ва дизайн ба озмуни мазкур иборат мебошад. Тибқи он, имсол дар озмун на танҳо омӯзгорон ва донишҷӯёни Донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон, балки тамоми довталабони дорои қобилияти баланди эҷодӣ, чеҳраҳои зебоиёфар дар соҳаи санъати тасвирӣ ва дизайн иштирок намуда метавонанд. Раиси Суғд зимни қадрдонии омӯзгорону хонандагон изҳор дошт, ки озмунҳо нишон медиҳанд, ки дар вилоят истеъдодҳои нодир ба воя расида истодааст. Наздики 50 нафар хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, ғолибони озмуну олимпиадаҳо ва омӯзгорони онҳо 345 ҳазор сомонӣ мукофотпулӣ гирифтанд. Дар ин бора дафтари матбуотии ҳукумати Суғд иттилоъ дода, афзуд, ки маросими қадрдонӣ бо иштироки роҳбари вилоят Раҷаббой Аҳмадзода ва вазири маорифу илми ҷумҳурӣ Раҳим Саидзода сурат гирифт. Раис зикр намудааст, ки маҳз дар натиҷаи заҳмати аҳли маориф ва муносибати ҷиддиву эҷодкоронаи онҳо хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии вилоят дар олимпиадаву озмунҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ ҷойҳои ифтихорӣ мегиранд. Ҳамин тариқ, дар вазъияти тантанавӣ ба 30 нафар кормандони соҳаи маориф сипосномаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят, ба 10 нафар нишони Аълочии маориф ва илми Тоҷикистон ва ифтихорномаи Вазорати маориф ва илм супорида шуд. Дар натиҷаи бархурди автобус бо саде дар роҳ гузошта дар вилояти Ёзгат, воқеъ дар қисмати марказии Туркия, 12 нафар ҳалок ва 19 нафар захмӣ шуданд. Дар хабар омадааст, ки автобуси мусофирбар, ки аз вилояти Сивас ба Истанбул ҳаракат менамуд, бо сабабҳои номаълум дар баромадгоҳи ноҳияи Соргуни вилояти Ёзгат аз роҳ берун шудааст. Вазири адлияи Туркия Йилмаз Тунҷ изҳор дошт, ки мурофиаи судӣ оғоз шудааст. Волии ҷазираҳои Гавайя Ҷош Грин изҳор намуд, ки бар асари сӯхтори харобиовар дар ҷазираи Мауи беш аз 1000 нафар одамон то ҳол бедарак ҳисобида мешаванд. Амалиёти ҷустуҷӯю наҷотдиҳӣ идома доранд. Бино ба иттилои волӣ, тақрибан 1050 нафар бедарак шуданд ва амалиёти ҷустуҷӯю наҷотдиҳӣ боз якчанд ҳафта идома хоҳад ёфт. Ӯ илова намуд, ки ҳамзамон зиёда аз 100 нафар аъзои гурӯҳҳои ҷустуҷӯи наҷотдиҳӣ ва 41 саги омӯзонида ба корҳои ҷустуҷӯӣ ҷалб гардиданд. Дар ҳамин ҷо мерасем ба фарҷоми барномаи иттилоотии «Хабар». То барномаҳои дигар хайр. Барномаи иттилоотии «Хабар». Аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.